Салом алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, навори навбатии мо хонаи фурӯши квартира аст дӯстон. Дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ, доми 16 этажа, домпеча дӯстон. Ана ҳамин бино аст. Дар хонаи фурӯши дар 4-ум ошона қарор дорад. Ана ҳамин сет ризо аз тарафи роҳ, кӯчаи Бухоро 31, доми 16 этажка, 4-ум ошона. ассалому алейкум бародарҷон. ин видео имрӯза иминой барои касалиҳои мардона ва занона мешавад. барои хенеки васпалин простатит мардонагиро бақувват кардан, муҳлати ҳамхобара зиёд кардан, бародарое ки бефарзанд танқисӣ мекашед, инчунин простатит, мужская сила ва цицит. Мана ози ин барои шахсоне ки дар вақти хобашон пешоб мекунанд, худашон хабардор намешаванд. Зан, мард ва кӯдакони хурдсол ҳам мумкин аст хӯрдан ва инчунин мана кучала ҳаст барои касалиҳои бронхит, туберкулёз, ревматизм, буғумдар, арабский орех барои бефарзандон ки танқисӣ мекашанд ва инчунин женский здоровье. Метавонед аз ширкати мо дастрас кунед. Духонага аст дӯстон, 81 аз 10-40 квадрат обши. Метавонед се хона кунед дӯстон. Се хонага карда мешавад. Ози полни даруни хона медроем, маълумоти пурраи хонаро медиҳем дӯстон. То охири видеоро тамошо кунед, номерои соҳиби хонаро мебинем. ҳатман зан занед, маълумоти пурраро соҳиби хона медиҳад дӯстон. Светофори Сафина, чораҳаи Сафина, ситора, савдои ситора дӯстон. Ана ҳамин болотарак хона. хоб дӯстон, ана бас пеши падез баромадем дӯстон. Гуфт ино иҷо як дошона садик мешавад. Ана ҳамин биное ки мебинед хонаи фурӯши аст дӯстон. дар пеши дом ҷои парковка, площадка. ҳозир дар омадам падеза ва хонаи фурӯширо нишон медиҳем дӯстон. Як мошина ро аз тарафи лестница, аз тарафи лифт. лифтош кор мекунад айни ҳол уже. хоб ана дӯстони азиз, ба 4 мошина баромадем. падез, пушти дом, тарафи падез дӯстон. ана ҳамин ҷое ки мебинед инҷо садик мешавад. бари ана ҳамин домда дӯстон. хоб ҳозир тарафи хона меравем. ниё кунед дӯстон, як лифт, ду лифт, легковой, грузовой. калидор ҳама кафе. ду дар хона мешавад. ана ҳамин хона дӯстон, хонаи фурӯши аст. хоб гуфтем ки дом 16 этажа аст дӯстон. хона қарор дорад дар 4-ум ошёна. 81 аз 10-40 квадрат обши дӯстон. ду хонага аст. метавонед се хона кунед дӯстон. мекунед як хона, инҷо ду хона мешавад. инҷо кухни, тризаи кухни, се триза дорад. инҷо кухни, инҷо як душавой мешавад. инҷо як хонаи дигар дӯстон. инҷо як калидори калон мешавад. се хона 81 аз 40 квадрат аст дӯстон.
хона уже тайёр аст. Баъзе нафарон уже зиндагӣ кардесанд дар ин бино дӯстон. Техпаспорти хонара ба рӯзҳои наздик медиҳанд. Ҳамаи чизоша уже кардагиан. Хона тайёра, лифтошам уже кор мекунад дӯстон. Ба ремонт иҷоза додагиан, ҳамаш ремонт кардесанд дӯстон. Хоб, ин аз тириза мебарем дӯстон. Поён магазин мешавад. Ина нигоҳ тарафи роҳ аст. мағозаи Ситора, чорҳаи Сафина дӯстон. се тириза аз тарафи роҳ. хоб, як бургар такрор мекунем. хона қарор дорад дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ, доми 16 этажка. хона дар 4 ошиёна қарор дорад. домпечат, кӯчаи Бухоро 31. ду дар хона, 3 то хона карда мешавад дӯстон. 81 аз 40 квадрат обши. нархи ин хона дӯстон $63000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. ба курси миллӣ дӯстон 670,000 сомон, ба курси рубл 3,781,000 рубл. хоб, номерои телефон барои тамос 882 22 22 29. алиш вариант ҳаст ба мошин дӯстон. занг мезанед дар ҳамин номерҳо. соҳибмулк маълумоти пурраи хонаро медиҳад дӯстон. алиши вариант ҳаст.